салому дуруд ба шумо. Ниятинек ними давлат меган. И аспчара мебини фурӯшиай. Toyota Lexus 570 разборка-ку Япония. Полный дарунушку фул. Ҳамаи чӣ дора. Чихеле ки мебинед 5 одамай. Ҳоли ҳамашаку як барои шумо нишон метиҳем. Салонуш кожуниай. Ягон ҷодаку авари задагӣ нест. Фақат метавонед ки муроҷиат кунӣ. Ай бародари тоҷики хидмонай. Алло мекунӣ, я нархи бачаи очагӣ мегирӣ. Насибат кина агар бигирӣ. Ина марҳамат ку рафтен тамошо мекунӣ. барои маълумоти бештар ку метавонед дар рақамҳои муроҷиат кунӣ. иншаалло бародари тоҷики хидмонай. салому алайкум, нархи мошина мепурсӣ, я муомилаи тоҷикӣ мекунӣ, хидмат хоҳам мегирӣ мери. 570 Toyota Lexus полностью фул. Марҳамат ку.